санааткунонӣ бо сурати мамлакат ҳадафи чоруми стратегии ҳукумати ҷумҳурии Туркистон ба ҳисоб меравад ва дар ин замина дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат соҳибкорони маҳаллӣ ва бо ҷалби сармояи хориҷӣ бунёди корхонаҳои саноатӣ вусъат меёбад. дар ҳамин замина соҳибкорони шаҳри Кӯлоб дар ҷамъияти деҳоти Кӯлоб фабрикаи паррандапарвариро ба истифода супориданд, ки аллакай маҳсулоти он дар бозору марказҳои савдо пешниҳоди сокинон гардонида шуда истодааст. Фабрикаи мазкур моҳи сентябри соли 2019 фаъол гардида, дар он таҷҳизоти муосири соҳавӣ васлу насб шудааст. дар қатори дигар иншоотҳои ҷашнӣ пешвои муаззами миллат 11 сентябри 2019 дар шудашавии фабрикаи паррандапарварии шаҳри Кӯлоб ибтидо намуданд. Як қатор дастур, супоришҳо ва маслиҳатҳои муфид доданд, ки мо ин маслиҳатҳои пешвои муаззами миллатро барои пешбурди ин соҳа ба худ як нақшаи корӣ кардем. барои сохта ба истифода супурдани чунин як фабрикаи муосир ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Саман давоми 5 сол мутахассисонро дар дохил ва хориҷи кишвар омода кардааст. Мутахассисони ҷавон баъди анҷоми таҳсил муосиртарин таҷҳизоти соҳаро интихоб ва барои бунёди фабрика ҷойи мувофиқро интихоб намуданд. 90% амалиёт дар он тариқи автоматӣ сурат мегирад. ҳолати санитарию эпидемиологӣ ва қоидаҳои нигоҳубини парранда қатъиян риоя мегардад. пешаи мо ин фабрикаро сохтан мо рафта шаҳри Эрон, Турсия сафари корӣ доштем. дар ҳамон ҷо дидем фабрикаҳои калона, технология озира замон, фабрикаҳои калон. ҳамон таҷрибаро омадем дар шаҳри Кӯлоб кӯшиш кардем, ки дигар фабрикаҳо хубтару нағзтар бошад. дар навбати аввал дар фабрикаи мазкур қисмати якум ба кор дароварда шудааст ва дар он 50 000 сармурғ парвариш карда мешавад. аз оғози фаъолияти фабрика 40 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд, ки аксари онҳоро занону духтарон ташкил медиҳанд. баъди бо иқтидори пурра фаъол шудани он шумораи коргарон ба 200 нафар мерасад. қудрати корхонаро агар ба ҳисоб бигирем, 4 ҳиссаи корхона ба кор шурӯъ кардааст. ин чӣ маъно дорад? мо дар ҳозира 50 000 саршумор парранда парвариш карда истодаем ва сехҳои дигар омода шудагиянд. дар аз мамлакати Туркия шаҳрнома баста шудагиай, ки оварда васл мекунем. дар оинда 100 000 баъд 150 то 200 000 мо парвариш карда метавонем дар фабрика. шумораи коргарон дар ҳозира айси то 40 нафар кор карда истодааст. умед дорем, ки бо шумораи коргарон зиёд мешавад. ба фурӯш баровардани тухми фабрикаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Саман дар шаҳри Кӯлоб нархи тухмро поин фаровард. агар бештар 30 дона тухм 27-28 сомонӣ арзиш дошт, ҳоло арзиши он ба 21-22 сомонӣ паст шудааст. харидорон бошанд бо нархи дастрас маҳсулоти босифати маҳаллиро харидорӣ карда метавонанд.